таваққуфи парвозҳо фурудгоҳи байналмилалии Кӯлобро дар вазъи душвор қарор додааст. рӯзи 15 июл дар суҳбат бо хабарнигорон масъулони фурудгоҳи байналмилалии Кӯлоб гуфтанд, ки дар суратҳисоби фурудгоҳ пул нест ва аз ин рӯ аксари коргарон дар рухсатии бемузд қарор доранд. 5 мурой дар бар гирифтест, 5 муда 9 миллион айдистуди. Чӣ қадар кормандотон ҳозир дар рухсати бемузда? Қариб 60% коргаро ҳама дар рухсати бемузда. масъулон мегӯянд, ки фурудгоҳ дар гузашта бо кам шудани парвозҳо даромади камтар ба даст оварда буд, аммо дар 10 солаи ахир бо чунин ҳолат барои аввалин бор мувоҷеҳ шудааст. дар моҳи март бо сирояти саросарии коронавирус Тоҷикистон равоҳои байналмилалии ҳавоиро қатъ кард ва коргарони фурудгоҳи Кӯлоб амалан бешуғл монданд. ба қавли масъулони фурудгоҳ, агар давлат кӯмаки молӣ кунад, онҳо имкон меёбанд, ки маоши коргаронро пардозанд. бахши аслии мусофирони фурудгоҳи Кӯлобро муҳоҷирони корӣ ташкил медиҳад. масъулони фурудгоҳ мегӯянд, онҳо ҳам манфиат доранд, ки Русия ба ҳавопаймоҳояш иҷозаи парвоз диҳад, то корҳо дар фурудгоҳ оғоз шаваду коргаронашон сари кор баргарданд. фурудгоҳи Кӯлоб соли 2006 мақоми байналмилалиро соҳиб гашта ва дар гузашта на фақат ба Русия, балки ба Қазоқистону Чин ҳам парвоз анҷом медод. аммо ин парвозҳо қатъ ва бори аввал соли гузашта ширкати Somon Air ба самти Русия ва сокинони маҳаллиро барои адои ҳаҷ ба Арабистони Саудӣ интиқол медод. бори охир ширкати Somon Air 24 март 2 парвози чартерӣ аз Русия анҷом дод ва бо ҳамин парвозҳо ба фурудгоҳи байналмилалии Кӯлоб қатъ шуд. ба гуфтаи масъулони фурудгоҳ, то охирҳои соли 2016 аз фурудгоҳи байналмилалии Кӯлоб ба самти Русия дар як ҳафта 4 ва дар соли 2017 ҳафтаи 2 парвоз сурат мегирифт, ки фоидаи молии фурудгоҳро коҳиш дода буд. масъулони фурудгоҳ ҳоло мунтазиранд, ки парвозҳо аз сар гирифта мешавад ва фурудгоҳ ба ҳолати оддии фаъолият бармегардад. маҳмуҷон Раҳматзода, Радиои Озодӣ, Кӯлоб.